ойлаш соати 7 буд. Занг зад гуфт ки анабай накун, ташвиш накашин, хай дидоро дар қиёмат мумкин набинем. Амихел гап задан баъд гуфтанд ки як ду нафар қарздор номошонам нагирифтанд. Ки қарздор не номошонам нагирифтанд. Ами охирон гапи зада ки шуд занг назад ки телефон зарядаш тамом шуд, баъд дига вай намеша. Ҳамин буд охирон гап зада. Соат 3 алоқа кардем, ҷавоб надодан раҳматӣ. Баъд соат 3 баъд дига занг назадем, соатҳои 6:30 мо раҳсипори ҳамон тарафи туннел шудем. муовини вазири нақлиёти қатъи ҳамон сардори милисия ҳамон Барзоб илтиҷо кардем ки ҳаминҷа мошини бародари мо оҳиста вай кардем ки вай нашавад. бо тоза кардан гирифтан, ду ковш гирифтан, ковш сеем ки оҳан ба оҳан расид, садои оҳано биромад, гуфтем оҳиста ки ҳаминҷа мошин. бо ҳам хел ковша пас кард, баъд вай кардем, бачаҳо вай кардан лапотка хати тез кофтанд, дидем ки дар ҳаққонӣ мошини бародаримон дар ҳамон сари рул ҳам хел ранги зинда шиштага. баъд бачаҳо тоза кардан фуровардем. рафта қадим бачаҳо чой менӯшанд, печи ҳамон галереяда чой менӯшанд, вай мекунад. мегӯяд ман рафта мошина мекашам мебурам барф тарафи Ленобод мерам. ин бачаҳо илтимос мекунанд ки мегӯянд накун, бо хавфи вай тармай. ҳама гӯш намекунад, мебияд вай мекунад, троса мебандад, вай мекунад ки ҳамин вақте ҳам кашидан ки тармай ғалғал мекунад. мезанад дуюм бор уже тармаи дуюм баъд полни мошина мепӯшонам. вале чаро фаҳмидам ягон мошин чапа шуд ё барои чӣ ба назари шумо? ба назари ман аз нарасидани ҳаво. ё забор мегирифтанд, намемондан одамои мебастанд, тамоман мебастанд, барое ки як бародари мо некуда онҷа қариб 500 мошин дар тарафи перима 500 мошин то майхира ҷамъ шудагӣ. яма ин худсарона якташ гузашта, дуташ гузашта. баъд ҳамин компания РС мо ҳамин қадар номинатдор хафа ки вақте ки мо ҷасад овардастем, пост пул гирифтааст. ҳамин пости РС пул гирифтааст.